салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯзи ҳар як шумо ба хайр шудӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон мисли ҳар вақта ремонти нав бо валик дӯстон. ҳамин хона шпаклёвка заргии тамом, ду силои шпаклёвка заргӣ грунтовка кардагия, баъдан ҳамин хонада гил мепартоем дӯстон. шпаклёвкаш нав задагия, ҳай болаи ҳам шпаклёвкаи нав заргӣ ҳозир гил мепартоем. гилмон свети шоколадни қати меояд, гили семичка меояд. Бисёрияда номерои ҳамин гило интереснияй бародаро. номери ҳамин гили мо 010 010 ё номери 10 бигин меёвен ё ки гили семичка бигин дӯстон меёвен ва касоне дар кори ҳамин намуд гил барои савдора худмон дорем қати аппараташ метавонен дар номерои ҳамин болои экран мондагӣ занг бизанен ё дар ватсапи мо нависонен. нашоти нарх навош бо чақчақ мекунем дӯстон. баъд дастаф ва дӯстони азиз барои пешрафти канали мо дар канали мо як лайк монен ва баъдан обуна шен, подписатсия кунем ва зангулачаро гирён монен то ки аз видеои ояндаи мо бохабар бошед дӯстони азиз. ва инак дӯстон мо гил задесем свети шоколадни қати дар ҳамин хона 3 литр эмулсия рафтагиай ва баъдан як қати клей певаи қазоқӣ ва 6 дона колери шоколадни свет дӯстон. ва як стелча лак декоративни лак рафтагиай ва 4 дона зарҳал, 4 намуд зарҳал валвалак дар лак добавит кардагием дӯстони азиз. ва баъдан ай болои гил лак мезанем. ҳозир ина гил задесем дӯстон. шумо метавонед аз тарзи гилзанӣ ё ки нав кора сар кардагиен метавонед дар канал даромада ай видеои пешинаи мо аз тарзи ранг тайёркунӣ ва гилзанӣ бохабар бошед дӯстони азиз. ва бисёриё менависонед дар ватсап ё ки занг мезанед ки амира ай чӣ мезанӣ, рангш ай чӣ тайёр мекунӣ ё ки краска масни қати бизанем мешава. бародаро ба эмулсияи абишни мо тайёр мекунем. 3 литр эмулсия ва 6 дона колер, як қати клей певаи қазоқӣ, расчёти як хонаи 6x3 бародаро. як хонаи 6x3 3 литр мерава. вақти 3 литр эмулсияи сафед гирифти, як қати клей пева добавит кардӣ, колер бо камтар оби дига добавит кардӣ, ҳалш кардӣ, где-то 4-4.5 то 5 литра мешава. 2 литраш зиёдтӣ мекуна мақсад, 1.5 литраш зиёдтӣ мекуна. неки ҳамин 3 литр як хонаи 6x3 3.5 литр кагнада мерасона дӯстон. баъд хона ай пастиву баландишам завис мекуна. ва дӯстони азиз шумо метавонед ба 3 литр эмулсия намхел гил бизанен. ва боз як бор дига мегӯям касоне дар кори ҳамхел гило дӯстон метавонед дар имо ё ватсапи мо бинависонед. нашоти нарх навод чақчақ мекунем ва гилои бедагиша дӯстон метавонед харидорӣ кунед. ҳар яки шумо манамхел гил бизанед дӯстон. ва ина мо гила задем, лак чизем таротар, навораш кунем ба он хотире ки раи мо дуртар буд. мо навор кунем дига қоқшавиша шиддат накардем. баъд ай лакзанӣ навор кардем, хостем пешкаши шумо бигардонем дӯстон. ва дӯстони азиз касоне ки меҳмонен ҳатман обуна шавед дар канали мо ва дастгирро фаромӯш накунед. агар имконияташ бошад дар видео ватсаптон ҳамин навори моро поделитсия кунед, бо беҳтарин мешавад дӯстон. ва ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад дӯстон ва паноҳи ҳаматон ба худо то навори ояндаи канали моро.